آمدی گل به سرو گل به برو گل به قدم. Дамирбек Олимов сарояндаи машҳур ва ситораи тобуни эстрада соати 3 ин шом ба садама дучор шуда вафот кард. Нахуст Ғолибҷон Юсупов сарояндаи шинохта дар саҳифаи инстаграми худ аз марги Дамирбек Олимов хабар додааст, аммо сабаби маргаш дар ин хабар тасдиқ нашуда буд. Ин хабарро ҳофизи саршиноси кишвар Валиҷон Азизов низ тасдиқ намудааст. Бинома маълумоти Азимҷон Аҳроров шабонгаҳ пас аз баргаштан аз маърака Дамирбек Олимов дар назди боғи миллӣ ба садама дучор мешавад ва мефавдад. Мо бо Парвизбек Муродов дар морг ҳастем, гуфт Азимҷон Аҳроров. Эҳтимол меравад ки имрӯз барои Дамирбек Олимов дар ноҳияи Деваштиҷ митинг барпо кунанд. барои аҳли хонаводаи Дамирбек Олимов сабри ҷамил таманно мекунем. امروزی وعده ای تو سر آمد